салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад гумшудаи дар даруни яхҳо. баъди суқути самолёт, лётчики зинда монда таку танҳо дар иқлими хунукии тоқатфарсо барои зинда мондан мубориза мебурд. ӯ чӣ кор кард? оё наҷот ёфт? Дар давоми навор хоҳед фаҳмид. аз шумо чизе намехоҳем. агар навор ба шумо писанд бошад, метавонед лайк монед ва обуна шавед. филм дар табиати зебо ва бисёр сарди Арктик бо нишон додани лётчики самолёт бо номи Овергор ки яхҳоро канда заминро намоён мекард оғоз мешавад. дар аввал маълум нест ки ӯ чаро ин карро мекунад, вале вақте ки корро тамом мекунад, мо ин маконро аз фазо менигарем ва мебинем ки бо ҳарфҳои калон сос аломати наҷот навишта шудааст. лётчик сигнали хатарро ва наҷотро дода истодааст. мард ба назди самолёт омад. самолёте ки суқут карда буд. Овергор ресмонро барои доштани моҳӣ истифода мекард. як ресмонро моҳӣ бурида буд. маълум шуд ки дар ресмони дигар моҳӣ афтидааст. мард моҳиро аз сӯзан ҷудо карда дар ящики пластикӣ захира мекард. дар вақти абед мард моҳиро бо қисмҳо ҷудо карда мехӯрд. дар ин шароите ки буд наметавонист хӯрок пухта хӯрад. боз либосҳои ғафсашро пӯшида ба болои қулла баромада сигнали наҷотро ба кор медарорад. ӯ ин дастгоҳро бо дасташ ҳаракат медод. бегоҳ ҳаво хело сард мешуд. ӯ ба самолёт баргашта хоб мекунад. саҳар боз ӯро як рӯзи сарди мубориза барои зинда мондан дар пеш буд. саҳар ӯ ба макони пастшудаи замин рафт. сангҳо ҷамъ шуда буданд. маълум шуд ки дар ин ҷо ҷасади рафиқи ҳалокшудаашро гуронидааст. баъдтар Овергор боз навиштаҳои сосро равшан карда ба доштани моҳӣ машғул мешавад. ӯ рафта дид ки ящики пластикиро чизе шикаста моҳиҳоро хӯрдааст. ин як ҷонвари хурде не, хирси калони сафед буд. ӯро хело ваҳшат фаро гирифт. фикр кард дар ҳамин наздикӣ бошад. гурехта ба даруни самолёт рафта назорат мекард. дар яке аз ба кор даровардани дастгоҳи хабар додани сигнали наҷот ҳангоми баргаштан хирсро дар дурие дид. даранда ӯро ҳам дид, лек наомад. Овергор нагурехт. корҳои ҳамарӯзаро анҷом медод. ногаҳон сигнал ба чархболи дар наздикӣ буда расид. ҳаво хело ноустувор буд. Овергор бо ёрии оташи наҷот сигнал медод. хело хурсанд шуда буд. чархбол ба наздаш омад. бо сабаби тӯфони шадид чархбол ба замин фуруд омада наметавонист. тӯфон чархболро ба дигар тараф тела дода чархбол аз идора баромад ва ба замин суқут кард. Овергор худро хело бад ҳис мекард. ба сараш ҳама сару садо меомад. майнааш дигар маълумотро қабул намекард. дар ҳақиқат агар инсон умедашро аз даст диҳад ба чунин ҳолат гирифтор мешавад. худашро зуд ба даст гирифта ба сӯи макони суқут медавид. бо ин таркиш ғайриимкон буд ки касе зинда монад. аз ду лётчик яке ҳалок шуда, дигари зани ҷавон тавонист зинда монад. мард ӯро раҳо карда ӯро аз назар мегузаронид. ба ғайр аз зарбаи сараш каме шикамаш захмӣ шуда буд. Овергор бо ёрии аввали дар чархбол буда захмҳои ӯро малҳам мекард. баъди чанде Овергор чархболро ҷустуҷӯ мекард то чизҳои заруриро бо худ гирад. як харита ва якчанд бастаи хӯроки зудтайёрро пайдо карда аз гурснагӣ қоқ мехӯрд. дари чархболро ҷудо кард то захмиро то ба назди самолёт барад ва дар чархбол аз ҳолати суқут кардагон хабар дода нишонае монд ва захмиро ба сӯи самолёт мекашид. захмиро хобонда ба ӯ об дод ва ҳолати ӯро бо ёрии набзи дасташ месанҷид. мард дар варақе ҷои баромаданашро барои захмӣ навишта монд ва ба сӯи чархбол рафт. шояд ягон чизи зарурии дигареро пайдо кунад. либосҳои лётчики ҳалокшударо кашида гирифт ва ҷасади ҳалокшударо гуронд. аз даруни чархбол боз баллони газ ва зажигалкаро ёфт. акнун аз хӯрдани моҳии хом халос мешавад. аз кабинаи чархбол расми зани захмиро бо ҳамсару фарзандаш пайдо кард. ба ғочи чархболро дид. аз он ҷо як самокатро пайдо кард. Овергор ба сӯи самолёт ҳаракат кард. дар ин ҷо расми захмиро дар рӯбарӯяш монд то ӯ ба ҳуш омада фаҳмад ки барои чӣ зинда монд ва барои чӣ муборизаи зинда монданро мекунад. захмро тоза карда баллонро даргиронд.
акнун баъди чандин сардиҳо метавонад гармиро эҳсос кунад. аз харитаи сохтааш ва харитаи ҳақиқӣ макони суқут кардаашро муайян мекард. дар наздикӣ истгоҳе мавҷуд буд ки то он макон рафтан чанд рӯз лозим буд. овергор дид ки дар ресмон моҳӣ афтодааст. бахташ омад кард, моҳии калоне афтод. акнун метавонад дар балони газ шӯрбои моҳӣ тайёр кунад. хӯроки гармро кайҳо боз нахӯрда буд. дар аввал захмиро хӯрок медод. ӯ қуввае надошт ки хӯрокро хӯрад. рӯзи дигар боз набзи захмиро санҷида барои додани сигнали наҷот рафт. бо умеди ин ки шояд наҷотдиҳандае ба ҷустуҷӯи захмиҳо омада ҳамаро наҷот медиҳанд. лек касе пайдо нашуд. ба захмӣ мегуфт шояд нафаре меояд. худаш ҳатто ба ин бовар надошт. ҳоли захмӣ оҳиста оҳиста бад мешуд. ӯ ба қароре омад ки то истгоҳ меравад. чизҳои лозимаро гирифта дар варақе ва дар танаи самолёт нишона монда, захмиро дар самокат хобонда ба роҳ баромад ва ба тарафи истгоҳ ҳаракат мекард. дар танаи чархбол ҳам нишона монд, то маълумот дақиқ бошад, то нафаре ки омад фаҳмад ки дар куҷо онҳоро ҷустуҷӯ кунад. шаб дар даруни ях даромада шабро рӯз карданд. дар рӯзи дигар овергор ба макони парчам монда ва макони суқуташ дар харита рафт. аз зери барф яшикро бо нишони мондааш баровард, маконе ки дар аввал самолёти ӯ суқут карда буд. шиносномаи лётчик буданашро гирифта парчамро дур кард, то нафаре фикр накунад онҳо ҳалок шудаанд. мард роҳро давом медод. ба маконе рӯбарӯ шуд ки бо захмӣ ба боло рафтан хело мушкил буд. дар харита ба роҳи дигар рафтан 5 шабонарӯз лозим буд. овергор танҳо ба боло баромад. хело макони баланде буд. дар аввал бояд захмиро боло мебурд. ӯ самокатро бо ресмон баст ва мехост боло барад. хело мушкил буд. чандин маротиба кӯшиш кард, аммо натавонист. ба қароре омад ки бо дигар роҳ меравад. дар қариби бегоҳ дар ғоре ки метавонист шабро рӯз кунад расид. ба ғор захмиро дароварда даромадгоҳро бо барф маҳкам кард. хост ба захмӣ хӯрок диҳад, аммо ӯ то ҳол хобида буд. дар қариби саҳар садои ҳайвоне шунида шуд. мард намеҷунбид то садое набарорад. барфҳоро хирси сафед ба даруни ғор тела медод. хирс мехост ба дарун дарояд, аммо бо сурохии хурд буданаш сараш медаромад ва танааш не. овергор бо оташи барои наҷот ва бо садои баланд тавонист хирсро дур кунад. хирс гурехта рафт. саҳар ба роҳ баромада аз даруни тӯфони барф мегузаштанд. роҳ гаштан дар тӯфон хело мушкил буд. овергор қароргоҳеро омода сохт, то хуб шудани ҳаво бо захмӣ ҳамин ҷо монд. онҳо зери барф монданд, лек баромада метавонистанд. ҳаво хело сард буд, дастонаш ях карда буд. дар зери қула оташ даргиронд ва худашро гарм мекард. ҳамсафари захмии ӯ хело бемадор шуда буд. худаш ҳам дигар дасти ӯро наметавонист зер кунад ва набзашро бисанҷад. саҳар дид ки чашмонаш варам карда аз лабаш хун меояд. табаш хело баланд шуда буд. ӯро маҳкам пӯшонда баст ва роҳро давом дод. дар роҳ гулеро дид ки аз зери барф баромадааст ва инро водор сохт ки бояд мубориза барад, дар ҳар ҳоле ки набошад. ногаҳон ҳангоми рафтан ба чуқурие афтода аз ҳуш рафт. ба худ омад, пояш захмӣ шуда буд. кӯшиши зиёд кард, аммо наметавонист ба боло равад. роҳи баромадро пайдо кардан хело мушкил буд. дуртар роҳи баромадро мушоҳида кард, лек бо пои захмӣ дур рафтан наметавонист. мард ба сӯи зани захмӣ мерафт. захмӣ ба ҳуш омад. захмӣ аз саломатии ӯ мепурсид, дар ҳоле ки худаш захмӣ буд. ин овергорро водор сохт ки ӯ бояд ҷони ду нафарро раҳо кунад. ӯ ба захмаш барф монд, то дардро ҳис накунад ва роҳро давом медод. ба ҳолати баде рӯбарӯ шуд. оби нӯшокии ӯ тамом шуд. ӯ захмӣ буд ва наметавонист тез ҳаракат кунад. фикр мекард чаро ба чунин ҳодиса дучор шуд. бояд ба боло мебаромад. пеш аз захмиро ба боло кашидан хост аввал худаш равад. ба боло баромада чизи боварнокарданиеро дид. дар дурие чархболи фуруд меомадаеро дид. зуд ба поён фаромада захмиро бо самокат ба боло тела медод. ба боло баромад ва оташи барои наҷотро даргиронда сигнал медод. аммо ғайриимкон буд аз он дурӣ ин оташи хурдро бубинанд. курткаашро кашида оташ зад ва бо оташи калон сигнал медод. нафарони дар чархбол ӯро надиданд ва ба тарафи дигар парвоз карданд. овергор захмиро бардошт, хост ӯ ҳам чархболро бубинад. ӯро ба оғӯш гирифт, умедашро аз даст дод.
дасти захмиро гирифта дар замин хоб кард. Ӯ мегуфт ҳамааш хуб мешавад. ором ором чашмонашро пӯшид. ӯ намешунавид ва намедид ки аз пушташон чархбол фуруд омад. бо ҳамин филм ба охир расид. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода шудааст. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ.